дар ноҳияи Вахш аз ҷониби Кумитаи иттифоқи касабаи кормандони соҳаи маориф, омӯзгорони имконияти ҷисмонии маҳдуддошта, ки дар муассисаҳои таълимии ноҳия фаъолияти корӣ доранд, мавриди дастгирӣ қарор гирифтанд. Ин тадбир дар заминаи дастуру супоришҳои бевоситаи роҳбарияти ҳукумати кишвар ҷиҳати дастгирии қишри ниёздоштаи ҷомеа ва дар доираи рӯзи умумиҷаҳонии маъюбон амалӣ гардид. Дар ҳамоише, ки дар толори маҷлисгоҳи Кумитаи иттифоқи касабаи кормандони соҳаи маорифи ноҳия баргузор шуд, нахуст оид ба имтиёзҳои шахсони имконияти маҳдуди ҷисмонӣ дошта ва дастгирии ёфтани ин табақаи аҳолӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар андеша ба миён оварда шуд. Дар идомаи ин ҳамоиш чанде аз омӯзгорони имконияти ҷисмонии маҳдуддошта мавриди дастгирӣ қарор гирифтанд. Дар ин рӯз ҳамчунин вохӯрии намояндагии Кумитаи иттифоқи касаба бо хонандагони имконияти ҷисмонии маҳдуддоштаи назди муассисаи таълимии рақами 2 ноҳия баргузор карда шуд. Зимни ин ҳамоиш гуфта шуд, ки роҳбарияти ҳукумати кишвар нисбати шахсони имконияти маҳдуддошта бетаваҷҷӯҳ набуда, пайваста нисбати онҳо ғамхориҳои зиёд зоҳир мегардад. Ин ҳамоиш, ки дар доираи рӯзи умумиҷаҳонии маъюбон ба вуқӯъ пайваст, барои ин атфол хони идона ороста шуд ва хонандагон аз иқдоми навбатии масъулони бахши маориф изҳори хушнудӣ намуданд.